چی میگی؟ من دیگه نه ویدیو مینم برادر جان اینامی تمامی подписчиков اینامی تمامی мардуме ки худмона тамошо мекунанд ва дӯст медоранд ва худмон дӯстшон медорем ва қатъӣ монанд табрикат мекунам тӯи муборак боша парвардигор бадтарини рӯзат ана ҳамин рӯзи хирсандӣ бошад алло беиқбол накунад хоб хушбахт шед дада Бора зур гузарондема? Синора гирифтан як бори гаром аз пуштам афт ва дамам ҳоҷ Хай, тӯй муборак брат. ҳурматш мекунам ман ҷое ки акай берӯз кор дорад ҷое ки акай берӯз пай зиндагия акай ҳами юсуф акай ҳами сино маям ҷояш мешавад ки ман медодарома масъалааш патриот карда метавонед волида муроҷиат кунед. масъалаи деюм слойда синода тай коридор задани чизи палбому абой меояд Sino para bıçak. Amare danoma canım Sino. Padvadid nakit oda. Hey, para guşka koli.
там чӣ ба ту занг гирифтия? Мегашти охир гӯш паратенҷ. Сарости машинита чота. Мехай чӣ ба ма бояд галстук надозам? Бача, галстук надоза. Бояд мо отличаться кунем. Ты хуш боши ма безеб 100%.